салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали бар стратежии ваҷзе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Бародари ҷун, агар мухлиси Барселона бошӣ ва хоҳӣ ки аз хабарҳои дастаи дӯстдошта тез бохабар шавӣ, то ҳатман дар канали мо обуна шав ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. Дӯстон, гапи шуморо дар замин намонда бароятон телеграм канал кушодам. Дар он ҷо хабарҳои фаврӣ дода мешавад ва ҳамчунин вақти промои эфир дар канал муайян карда мешавад. Агар телеграм дошта бошед, то даромада обуна шав. ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун мегузарем ба хабарҳо. буҳрони Барселона дар харидории футболбозони нав идома дорад. шӯрои директорони даста қарор бароварданд ки клуб метавонад бидуни харидани ҳимоятгари канори рост мавсимро оғоз кунанд. Муса Ваге аллаке ба Пау гузаштааст ва Нелсон Самеду бошад ба Вулверхэмптон меравад. Нашрияи спорт чунин мешмонад ки каталониҳо мақсад доранд ки Серҷино Дестро аз Аякс ба иҷора гиранд. Аякс барои фурӯши ин бозингар 20-25 миллион евро мехоҳад. Барселона боз як рӯи дигар дорад. Футболбози Барселона Эмерсон айни ҳол дар бозӣ мекунад ва клуб метавонад ки ӯро барбигардонад. Барои қатъи шартномаи иҷоравии ӯ Барса бояд 12 миллион евро пардохт кунад. нофаҳмӣ ва бесаводии роҳбарияти Барселона ба он оварда расонидааст ки айни ҳол даста футболбозони худро бо маблағи бузург мехарад. Масалан, Эктор Беларин ки дастпарвари худи Барселона аст, метавонад бо маблағи 20 миллион ба клуб ояд. Ин аз кори босамари президенти Барселона ва маҳз барои ҳамин мухлисони ашадии клуб ӯро дар даста дидан намехоҳанд. Дар канори рост Серхио Роберто ҳунарнамоӣ кардан метавонад, вале барои Барселона на танҳо ҳимоятгари рост, балки дифоъгари марказӣ низ зарур аст. Тобистон ба анҷом расид, мураббӣ нав шуд, вале Барса ҳанӯзам футболбоз нахаридааст. нимовзятгар Артуро Видал рафтани худро аз Барселона эълон кард. Имрӯз вақти рафтани мон фаро расидааст. 2 соли беҳтаринро дар Барселона гузаронидам. Ифтихор мекунам ки пироҳани ин клубро пӯшидам ва бо беҳтарин футболбозону шахсиятон бозӣ кардам. Аз оила, ҳамдастагон, мураббиён, духтурон ва мухлисон изҳори миннатдорӣ мекунам ки маро дастгирӣ намуданд. Имрӯз ман боби нави ҳаёти худро оғоз мекунам, аммо шумо ҳамеша дар қалби ман хоҳед монд, гуфт Артуро Видал ҳангоми хайрухуш бо клуб. Дар Барселона Видал чемпиони Испания гардида соҳиби суперҷои мамлакат низ шуд. Артуро Видал ба Интер гузашт. Видал ҳар лаҳзае ба майдон мебаромад, маълум буд ки бо тамоми ҳастияш бозӣ мекард ва талош мекард ки ба даста кӯмак расонад. дӯстон, оё шумо аз рафтани ҷанговар дар майдон роҳ афзода шудед? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. мехоҳам хотиррасон кунам ки чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгир мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои бозам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссылкаи комментария БУДА даромада бо промокоди бар стратежӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. дастгирии шумо пешравии мо. нимҳимоятгари собиқи Барселона ва айни ҳол футболбози Севилия Иван Ракитич оиди Месси ва Суарез ҳарф зад. мо ҳеҷ гоҳ дӯстони наздик набудем. вақте ки дар клуб 23 ё 24 бозингар аст, бо онҳо дӯсти наздик шудан хело мушкил мегардад. аз ҳама дӯстони наздики ман Андре Иньеста, Тер Штеген, Кевин Принс, Боатенг буданд. мавсими гузашта ман бо Фирпо дӯстӣ доштам. ман Суарез ва Мессиро эҳтиром мекунам. тӯли 6 сол онҳо ҳамдастагони ман буданд. онҳо футболбозони муҳими Барселонаанд. аз рафторе ки бо ман тӯли ин солҳо доштанд, аз онҳо миннатдорам, гуфт Ракитич ба нашрияи Эл Десмарк. Иван Ракитич дар Барселона 13 ҷоиза ба даст овард, лигаи чемпионҳо ва 4 қаҳрамонӣ дар Ла Лига. ин суханони Ракитич аз он далолат медиҳад ки дар Барселона бо Суарез ва Месси бисёриҳо дӯст шуда наметавонанд. Суарез ва Месси ду дӯсти бо ҳам хело наздик ҳастанд ва ин чиз баръало маълум аст. ҳамлагари уругваи Барселона бо Атлетико Мадрид оиди бастани шартнома ба мувофиқа расидааст. чихеле ки Марка хабар медиҳад, Суарез дар дастаи наваш дар як сол 9 миллион евро ба даст меорад. Луис Суарез омодааст ки шартномаи 2 сола ба имзо расонад. ин трансфер дар рӯзҳои наздик амалӣ мешавад. Алваро Марата аллакай ба Ювентус гузашт. ин маънои онро дорад ки ҷои Суарез дар Атлетико холӣ шуд. Суарезу Барселона розӣ шуданд ки шартномаи худро қатъ кунанд. Суарез аз соли 2014 дар Барселона бозӣ карда, дар мавсими 2019-20 ӯ дар 36 бозӣ ба задани 21 гол ва 10 ассист даст ёфт. шартномаи ӯ бо Барселона то соли 2021 амал мекунад. чихеле ки Райк як хабар медиҳад, клуби Каталония розӣ шудааст ки шартномаи худро бо Суарез қатъ кунад. Суарез розӣ шудааст ки боқимондаи маоши худро нагирифта клубро тарк кунад. яке аз дастҳое ки ба Суарез таваҷҷӯҳи зиёд дошт, ин Ювентус буд, аммо бо сабаби дер гирифтани паспорти нави итолиёвӣ, Ювентус аз харидори ӯ даст кашид. тасаввур кунед ки ӯ мавсими гузашта 21 гол зада буд ва дар формаи хуби варзишӣ
бошӣ қарор дошт. Агар ӯ Барселонаро низ тарк намекард, худаш гуфта буд ки омодааст дар курсии эҳтиётӣ нишаста дар вақти зарурӣ ба даста кӯмак кунад. Аммо мебинем ки ҳатто ин суханон баробарияти Барса таъсир нарасонид ва онҳо ӯро дигар дар даста дидан намехоҳанд. Мақсади асосии Барселона айни ҳол ин фурӯхтани бозингарони нолозим аст ва аз фоидаи ба даст оварда харидани дигар футболбозон аст. Аммо то анҷоми равзанаи гузаришии бозингарон ҳамагӣ 2 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст ва дар ин фурсат трансферҳои заруриро анҷом додан хело мушкил аст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.